салом дӯстони азиз, ҳеҷ касро беҷавоб магузор. Якум ҷавоби саломро бо салом бидеҳ. Дуввум ҷавоби ташаккурро бо тавозуъ. севум ҷавоби кинаро бо гузашт. чаҳорум ҷавоби бемеҳриро бо муҳаббат. панҷум ҷавоби дурӯғро бо ростӣ. шашум ҷавоби душманиро бо дӯстӣ. ҳафтум ҷавоби хашмро бо сабурӣ. ҳаштум ҷавоби сардро бо гармӣ. нуҳум ҷавоби номардиро бо мардонагӣ. даҳум ҷавоби пушткорро бо ташвиқ. ёздаҳум ҷавоби беадабро бо сукут. дувоздаҳум ҷавоби нигоҳи меҳрубонро бо лабханд. сенздаҳум ҷавоби лабхандро бо ханда. чаҳордаҳум ҷавоби маъюсро бо умед. понздаҳум ҷавоби мунтазирро бо навид. шонздаҳум ҷавоби гунаҳкорро бо бахшиш. ҳеҷ вақт ҳеҷ касро ва ҳеҷ чизро беҷавоб нагузор. мутмаъин бош, ҳар ҷавобе ки бидиҳӣ як рӯзе як тавре ва аз якҷое барои ту боз мегардад. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.